салом ба онҳое ки футболи тоҷикро пайгирӣ мекунанд. барномаи фатҳ аз рақобатҳои ҷаззоби чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум қисса мекунад. моро ҳамроҳ бошед. даври сеюми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ин навбат хеле ҷаззоб, аҷиб ва дар баъзе ҳолатҳо андак нофаҳмо паси сар шуд. ягона бозие ки доир нагардид ин рақобати дастаҳои балхчӣ ва куктош буд. шумо шояд огаҳ бошед ки мунтахаби 16-солаҳои кишвар ки ба таври 100% ҳайати дастаи балхчиро ташкил медиҳанд, ҳоли ҳозир дар мусобиқаи байналмилалии рушди УЕФА дар Македонияи Шимолӣ ҳунарнамоӣ доранд. аз ин рӯ бозиҳои дастаҳои мазкур барои чанд муддат ба таъхир гузошта мешавад. бозии дигаре ки баргузор шуду барпо нашуда эътироф гардид, ин рақобати дастаҳои ҳулбук ва душанбаи шаҳри душанбе мебошад. дигар ҳамаи бозиҳо баргузор гардиданд. мисле ки суханонамон дар барномаи қаблӣ нисбати дастаи паншер таъсиргузор шуд. интиқоди мо нисбати фаъолияти чанд вақти охири дастаи ноҳияи балхӣ буд ки онҳо натиҷаҳои хуб надоранд ва нисбати соли қабл андак сустар ба назар мерасанд. акнун онҳо ба мо исбот карданд ва минбаъд исбот карданианд ки дастаи суст нестанд. бозии ду дастаи аз лигаи дуюм пайваст шуда низ баъд паси сар нашуд. гап сари рақобати дастаҳои гулистони шаҳри гулистон ва сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ меравад ки дидори онҳо серголтарин бозии даври сеюм эътироф карда шуд. бо оне ки дастаи динамо бо ҳисоби бузург дастаи моҳиро шикаст дод, вале ҳоло ҳам сатҳи дастаи душанбегиро дар ин тавозун дақиқ кардан наметавонем. чун аз як су моҳир дастаи суст аст ва сӯи дигар натиҷаҳои қаблии даста боиси он нест ки мо динаморо дар қатори дастаҳои муддаӣ ҳамроҳ намоем. дар якум давр аз ҳосилот бо ҳисоби 3-0 шикаст хӯрданд ва дар бозии дуюмашон бо ҳисоби на он қадар калони 1-0 дастаи миёнаҳол сарои камари 5-ро шикаст доданд. ё шояд воқеан дастаи ноҳияи 5 ба қавле туҳфа набошад. рақобати ин навбатинаи дастаи мазкур муқобили яке аз дастаҳои пурқуввати чемпионат ҳосилоти фархор буд ки дастаи сарои камар дар ин бозӣ хуб истодагарӣ кард ва ба гуфти лаҳзаҳои гуворо дастаи фархорӣ ҳамин қадар кӯшиш кард голи дуюмро занад натавонист. албатта натиҷаи бозӣ ба нафи сарои камар нест, вале аз рӯи интизориҳо ҳосилот камаш бояд 5 гол ба дарвозаи ҳариф мезад. аммо дар рафти бозӣ дастаи ҳосилот ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ шуд ва ҳамагӣ 1 гол дар кӯли бозӣ зод. аз ин бармеояд ки сарои камар имсол камари ҳиммат баҳри чемпионӣ бастааст. хулас даври сеюми чемпионатро дар ин барнома фарохтар шарҳ медем. бахтиёр ҳакимов ҳамакнун бо тарзу усул ва тактикаю техникаи дигар бозиҳои дастаи паншерро ба роҳ мемонад. ҳарчанд дар аввалин бозӣ хеле олӣ намешавад ояндаи дурахшони дастаро кафолат бидиҳӣ, вале ин навбат рақобати бачаҳои паншер хеле дар сатҳи олӣ буд ва футболбозони дастаи ваҳдат дар муқобили онҳо қариб ки ягон шонс надоштанд. дар қисми аввал дастаи паншер як нав марҳилаи санҷишӣ мегузаронид ва ҳатто чанд маротиба ба контрҳуҷумҳо гузаштанд. баъдан бозиро қариб ки ба пуррагӣ идора мекарданд. дастаи ваҳдат бошад ба футболбозони наврӯидаш муқобили дастаи паншер андак оҷизӣ кашиданд. онҳо дар даври аввал дар бозӣ муқобили дастаи динамо хеле хуб баромад карда буданд ва ба дили мухлисони маҳаллиашон умеду орзуҳои зиёдеро ҳам ворид сохтанд, вале ин навбат корашон омад накард. шояд голи дар дақиқаҳои аввал задаи бачаҳои паншер рӯҳияи онҳоро шикаст ё воқеан дастаи ваҳдат ҳоло дар он сатҳе нест ки бо таҷрибадортарин дастаи лига якум ба пирӯзӣ даст ёбанд. хулас шаҳри кӯтоҳи бозиро тамошо мекунем ва баъд қазия кунед. дар даври сеюми чемпионати мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум тимҳои паншери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ва ваҳдати шаҳри ваҳдат андарин майдони рақобат шуданд. вохӯри ин ду даста дар варзишгоҳи марказии ноҳияи балхӣ сурат гирифта бо ҳисоби 3-0 ба суди шогирдони бахтиёр ҳакимов ба поён расид. голи нахустин дар дақиқаи 8-уми рақобат боз гардид. ҳамлавари соҳибони майдон рақами 8 маҳмуд ғайров аз як ҳолати мусоиди голзанӣ истифода бурда тӯбро дохили тури дарвозаи тими меҳмонон гардонид. ҳамин тариқ қисми аввали ин дидор 1-0 ба анҷом расиду тимҳо ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми майдондорӣ бошад пурра бо бартарии бозингарони соҳибони майдон оғоз гардид. ҳамин буд ки дар дақиқаи 59 футболбози рақами 11 паншер далер умаров бо як зарбаи зебои худ хати дарвозаи дастаи ваҳдатро рахна сохта натиҷаро 2-0 намуд. дар дақиқаи 88 бошад бозингари дигари тими паншер боронов султон аз партофти саривақтии ҳамдастааш моҳирона истифода бурда тӯбро бо сар дохили дарвозаи тими ваҳдат намуд.
ҳамин тариқ дидорбинии дастаҳои панҷшер ва ваҳдат бо ҳисоби 3-0 ба охир расид. ёдовар бояд шуд ки дастаи панҷшери ноҳияи балхӣ дар мавсими имсолаи футбол миёни 12 даста то ба ҳол ба шикаст рӯбарӯ нагардидааст. тими ваҳдати шаҳри ваҳдат бошад аз 3 даври бозӣ анҷом дода танҳо 1 имтиёз ба даст овардаасту халос. дастаи мо хуб тайёрӣ дида буд, аз он ки дастаи ваҳдат дар ҷадвал дар поёнтар буд. ба ҳамин нигоҳ карда бачаҳо камтар ҳисоби психологӣ тайёрӣ хуб надидан, яъне нописандӣ кардан. қисми аввали бозӣ ҳамаш дар таҳти назорати мо буд, вале он шансое ки мо доштем истифода набурдан бозингаро. дар танаффус мо ба онҳо фаҳм мондем ки нописандӣ кардан дар кор нест. дар футбол ҳама чиз шуданаш мумкин аст. барои қисми дуюм дар омадан камтар бозӣ хуб кардан. раҳмат мегӯям бачаҳоро, мухлисоро ҳамаро табрик мекунам. ана бозии навбатӣ мо дар шаҳри душанбе ҳаракат мекунем ки боз ҳам мухлисоро шод кунем. мухлисоро даъват мекунем ки ба шаҳри душанбе омада дастаи панҷшерро дастгирӣ кунанд. рафти бозӣ ваям набуд. Ман 10 дақиқаи аввал бозӣ камтар хубтар, баъди якум гол дастаи мо бачаҳое ки ёш ҳастанд, таҷриба ки надоранд, рафтода шуданд, дигар бозӣ карда натонистанд. бозӣ мебаъда дар шаҳри ваҳдат боз дорем, тайёрӣ мебарем барои ин бозӣ. камбуди мо ҳамин аст ки тими мо ҳозир хеле ҷавон аст. камбуди мо бисёр аст. барои камбуди кор кардан дар кор аст, барое ки бачаҳо бисёр ҳама ҷавон аст. дар тамрино кор мекунем. дар тими мо ҳама бозингарои 16 соле ки порсол чемпиони Tojikiston шуда буданд, ҳамон даста бозӣ дорад. барои ҳозир нақша дорем ки бо ин тими ҷавонон кор кунем, оянда доранд, насиб бошад бозингарои хуб мешаванд. рӯзи аввали даври сеюми рақобатҳои лигаи якум барои дастаи Динамо низ рӯзи бобарор буд, чун онҳо бо дастае рӯбарӯ шуданд ки имконияти 100% ба даст овардани 3 имтиёзро доштанд. гап сари Моҳири Ёвон меравад ки ин давр қарор буд бо дастаи Динамо дидор анҷом диҳад. бозӣ дар майдони марказии шаҳри Ҳисор баргузор шуд ва қисми аввали бозӣ пурра бо идоракунии шогирдони Аҳлиддин Турдиев паси сар гардид. агар шӯхӣ карда гӯем, ҳоло бозӣ сар нашуда бозингарони Динамо ба задани гол даст ёфтанд. ин дар ҳолест ки аллакай дар дақиқаи дуюм ба бозингари дастаи душанбегӣ Раҳматшоҳ Раҳимзода даст дод то ҳисоби бозиро кушода кунад. дигар ҳамин тавр ҳар лаҳза аз бозингарони Динамо чизеро интизор шудан мумкин буд. чандин фурсатҳои голӣ ба миён омад ва чанде аз онро ба гол табдил ҳам доданд. қисми аввал аллакай ба пирӯзии Динамо кафолат бахшид, чун ғайри голи дақиқаи дуюм ҳамчунин 2 голи дигар ба самар расонида шуд. дастаи Моҳир дар қисми дуюм ё воқеан бедор шуду стратегияи бозиро иваз кард, ё дастаи Динамо барои нигоҳ доштани ҳисоб дар хатти дифоъ нишастанд. бачаҳои Ёвон чандин маротиба кӯшиши рахтан сохтани дарвозаи ҳарифро намуданд, вале бенатиҷа буд. ҳатто кор то ҷое расид ки 1 голи дигар аз ҷониби дастаи Динамо зада шуд. шаҳри бозии серголи дигарро тамошо кунед. тими Моҳири Ёвон ба шикасти сеюми худ дар лига якум мувоҷеҳ шуд. дар доираи рақобатҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лига якум Моҳир бо ҳисоби 4-0 аз дастаи Динамои шаҳри Душанбе шикаст хӯрд. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардид. дар ҷараёни дидори мазкур дастаи Динамо аз оғози бозӣ афзалиятро ба даст гирифт ва дар дақиқаи дуюми дидор ҳисобро кушод. муаллифи гол Раҳматшоҳ Раҳматзода гардид. пас аз голи аввал низ шогирдони Аҳлиддин Турдиев зуд хатти ҳимояи рақибро рахна мекарданд ва дар қисми аввал 2 маротибаи дигар ба задани гол даст ёфтанд. Абдулфаттоҳ Худоидодзода дар дақиқаи 15 ҳисобро 2-0 кард. Абдулфаттоҳ дар дақиқаи 34 қисми аввал голи дуюми худ ва сеюми дастаашро вориди дарвозаи Моҳири Ёвон кард. дар дидори мазкур Абдулфаттоҳ Худоидодзода беҳтарин бозингар дониста шуд. қисми аввали дидор бо ҳамин натиҷаи 3-0 хотима ёфт. Сунатулло Азизов аз ҳайати Динамо дар дақиқаи 51 қисми дуюми дидор аз зарбаи 11 метра голи чоруми тимашро вориди дарвозаи Моҳири Ёвон кард. бо ҳамин тартиб дастаи Динамои шаҳри Душанбе пирӯзии дуюми худро дар лига якуми чемпионати кишвар ба қайд гирифт. дастаи Моҳир бошад дар 3 даври лига якум ба дарвозаи худ 10 гол сар дода танҳо 1 гол ба самар расонидааст. ёдовар мешавем ки дастаи Динамо имсол ҳадаф дорад дар баробари рақибони пурқуввати хеш
ҳунарнамои арзанда нишон диҳад ва соҳиби гузарномаи лигаи олӣ гардад. Дар бозии навбатии чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум Динамои шаҳри Душанбе меҳмони дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат мегардад ва Моҳири ноҳияи Ёвон бошад дар майдони худ тими ҳосилотро қабул мекунад. бозӣ хеле хуб гузашт. Ҳарду даста бозии хуб нишон доданд. Дастаи мо нақшҳое ки мо кашида будем пеш аз бозӣ бачаҳоро фаҳмонда будем ки бисёртар дар ҳуҷум камтар хубтар бояд бозӣ кунанд ва бачаҳо хоҳишҳои моро иҷро карданд. Мо 4 гол задем ва ғалабаро ба даст овардем. мо камакак тайёримон аз сабаби он шуд ки тайёри аз сар аввал мо дертар кардем. магар аз ин 90% бозигарои мо ҷавонои ёш мебошанд. дар ҳаёташ якумин маротиба дар лиги якум бозӣ мекунанд. ҳат дар оянда оҳиста оҳиста худашонро гирифта дар оянда бозигаронро нағд бозӣ мекунанд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба баҳсноктарин бозии даври сеюм. дастаи Душанбе 83 маосими қаблӣ аз Лигаи Олӣ ба Лигаи Якум интиқол ёфт. дар ин даври рақобатҳо ба ноҳияи восеъ барои рақобат бо дастаи Ҳулбуг рафт. ман то ин ҳад хунукназариро нисбати чемпионат рости гап навдидам. ин дар рафти рақобат мушоҳида шуд ки як дастаи калони футболӣ ҳамагӣ 8 нафар бозингар дорад ва аз ҳамин ҷо барои ситонидани хол муқобили дастаи Ҳулбуг мераванд. 8 нафар муқобили 11 нафар. магар мешавад бо чунин кор даъвои чемпионӣ кунӣ? бозингар надоранд ки бозӣ кунанд, вале чемпион шуданиянд. хулас бо ҳайати 8 нафара шогирдони Чарлз Накути ҳамагӣ як қисми бозӣ истодагарӣ карданд, вале нерӯ ба ҳамин тамом шуд. дар қисми дуюм 2 нафари дигарашон бо баҳонаи осеб ба майдон набаромаданд ва ҳамин тавр бозӣ мавқуф карда шуд. ҳарчанд дастаи Ҳулбуг дар қисми аввал ба задани 2 гол даст ёфта буданд, вале барои чунин амали дастаи Душанбе ҳоло акнун мебояд хулосаи кумитаи тартиботӣ ва интизомии Федератсияи футболи Тоҷикистонро интизор шуд. ҳамкорини мо дар ин маврид сӯҷаи омода карданд ки он ҷо фарохтар шаҳр дода мешавад. дастаи Ҳулбуки ноҳияи восеъ дар даври чоруми Лигаи Якум дастаи Душанбеи пойтахтро ба ҳузур пазируфт. дастаи меҳмонон дар ин бозӣ аз дақиқаҳои аввал бо ҳайати нопурра, яъне ҳамагӣ бо 8 нафар футболбоз ба майдон омада рақобатро оғоз намуданд. бояд гуфт ки тибқи муқаррароти футболи байналмилалӣ дар ҳолати фавқулода имкон аст ки дастаҳо бо ҳайати камтар, яъне то 7 нафар футболбоз майдондорӣ намоянд. ҳамин тариқ бозӣ бо ҳайати ками футболбозони дастаи меҳмон шурӯъ шуд. дар қисмати аввали бозӣ дастаи Ҳулбуг бо кӯшиши ҳамлаварони худ тавонист ки 2 гол ба самар расонида қисмати аввали бозиро бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расонанд. аммо дар қисмати дуюми бозӣ бошад бо сабаби лат бардоштани 2 тан аз футболбозони дигари дастаи меҳмонон майдондории дастаҳо манъ карда шуд. оид ба натиҷаи бозии мазкур акнун хулосаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ин ҳафта бароварда мешавад. мураббиёни ҳарду даста оид ба рафти бозии имрӯза фикру андешаҳои худро ба таври зайл баён доштанд. мухлисони дастаи Ҳулбуки ноҳияи восеъро ба ин ғалаба табрик менамоям. барои бозии имрӯз чӣ хеле ки дидем дастаи Душанбе 83-ро дастаи Ҳулбуки ноҳияи восеъ қабул кард ва бо ҳисоби 2-0 ғалаба карданд. ман мураббии дастаи Ҳулбуки ноҳияи восеъ аз бозии бачаҳо қаноат мебошам. У нас группа есть, который команда группа. Есть, который играют, который они не очень команда будет. Они не очень. So они это написать на группа не приходи. Потому что надо команда поиграть не приходи. У нас икни сводал, заплата сво они получи. But они не очень. Потому что есть, который вода забра, есть, который вот это они эта группа, они сказали не. Потом я сказал, меда смотри, точно иди, они сказали, они не пойду никуда. Да, поэтому у нас 8 человек пришел сюда. Потому что сила нету. 8 человек ты сам знаешь против 11. Сила не би. За еще 2 человек поля трама. Они еле. На первый тайм закончили. Они не могут, потому что трама. 3 раза он вышел из поля. Один 3 раза вышел. Второй он 2 раза упал на поле. Он сказал, Чали, я не могу. Начало еще вот это у нас тренер позвонил, сказал, у меня это я болею, so я не могу приехать. Оттуда у нас все видно. Чего?
соли гузашта дастаи Регар Тадас ҳамчун лидери ҷадвали мусобиқа то охирин нафас ҷои худро ба касе надод. Хулас аз аввал маълум буд ки Регар Тадас дар ин мусобиқа чемпион мешавад. имсол вазъият андак фарқкунанда аст, чун мо мисли Регар ҳоло дар лига якум дастае надорем ки бигӯем ҳеҷ аз дастаи тавони шикасти онро дошта бошад. дастаи ҳосилоти Фархор ҳоло лидерии ҷадвалро бар уҳда дорад ва бо 9 хол дастаи Паншерро баъди худ гузоштааст. аммо охирин бозии онҳо муқобили дастаи Сароикамари 5 он гуна сипарӣ шуд ки қариб буд аз ин мавқеъ ба поён мерафт. ягона голи дидор ки пирӯзии дастаи Фархориро таъмин сохт, ман мегӯям ки бо шарофати маҳорати хосаи футболбози дастаи мазкур Далер Чолов ба самар расонида шуд. вагарна ё бозӣ мусовӣ мешуд ва ё Сароикамар ахиран роҳи задани голро пайдо мекард. дастаи рақами 1 ҷадвал муқобили дастаи 10 чемпионат ба мушкилиҳои зиёде дучор шуд, ҳарчанд ғалаба кард. дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор дар даври сеюми мавсими нави футбол байни дастаҳои лигаи якум дар нахустин бозии хонагии худ дастаи Сароикамари ноҳияи 5-ро дар варзишгоҳи марказии ноҳия қабул намуд. пеш аз оғози бозии нахуст бо иштироки сарбони дастаҳо ҳамчун рамзи эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ таҳти суруди миллии Тоҷикистон парчами давлатӣ баланд бардошта шуд ки ин нишона аз оғози мавсими нави лигаи якум унвон гардид. ёдовар мешавем ки дар соли ҷорӣ дастаи ҳосилот баъди таъин намудани сармураббии нави даста Ҷаваршоҳ Шоҳиёсов ҳайати асосии худро куллан тағйир дода ба даста чанд тан аз футболбозони бо маҳорати равшани кулобро низ ҷалб карданд. бозии мазкур бошад аз дақиқаҳои аввал басо ҷолибу хотирмон оғоз гардида ҳар ду даста чанд маротиба имкониятҳои хуби голзаниро дар назди дарвозаи ҳамдигар созмон доданд. ниҳоят қисмати аввали бозӣ бидуни гол анҷом пазируфта дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми бозӣ бошад боз ҳам дастаҳо барои кушодани ҳисоби бозӣ талош варзиданд ва ниҳоят баъд дастаи соҳибони майдон ҳосилоти Фархор муяссар гардид ки дар дақиқаи 70-уми бозӣ баъди партофти зарбаи кунҷӣ бо талоши ҳамлавари ҳосилот Далер Чолов ҳисоби бозӣ кушода шавад. ҳамин тариқ дастаи ҳосилот тавонист ки бо ҳисоби 1-0 ба пеш барояд. баъди голи задаи соҳибони майдон дастаи ҳариф низ барои баробар намудани ҳисоби бозӣ кӯшишҳои зиёд анҷом доданд ва дар чандин ҳолат ҳамлаварони дастаи Сароикамар имкон доштанд ки ҳисоби бозиро баробар созанд. ниҳоят бозии мазкур бо ҳисоби 1-0 бар нафи дастаи соҳибони майдон дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор ба анҷом расид ва ин ғолибияти сеюмини даста ба ҳисоб рафта бо касби 9 имтиёз ҳосилот садрнишини ҷадвали мусобиқоти лигаи якум гардид. қисми аввали бозӣ ҳар ду даста баробар бозӣ кардан, ҳам моменти голзанӣ дастаи Сароикамар дошт, ҳам моменти голзанӣ дастаи мо дошт. як 3-4 тағйирот кардем. онҳо чизе ки мо дар тамринҳо истифода бурдем онҳоро истифода бурда сазовори 3 хол гаштем. дар пеши мухлисони худ аввалин бозие ки мо дар ин майдон кардем ба тамоми мухлисони дастаи ҳосилоти Фархор ин бурдбориро таманно дорам. хулас рақобатҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон ба ҳамин тартиб хотима ёфтанд. дастаҳои Сарачӣ ва Гулистон бозии сергол нишон доданд ва ба тими шимоли кишвар даст дод ки якбора ба дарвозаи дастаи соли гузашта ҳарифи сарсахти худ 5 гол занад. Сарачӣ бошад ба 5 голи ҳариф танҳо бо 2 гол ҷавоб гардонид. Паншери Балхӣ ҳоло дар қатори ҳосилоти Фархор муддаӣ барои чемпионӣ аст ва ҳоло дар мавқеи дуюми ҷадвал қарор дорад. ин ба шарофати ғалабаи охирин барваҳдат буд ки бо ҳисоби 3-0 шикаст доданд. динамо ба дарвозаи дастаи Моҳир 4 голи беҷавоб зад ва ҳосилоти Фархор бошад бо 1 гол тавонистанд бар дастаи Сароикамар ғолибият ба даст биёранд ва бо ҳамин имтиёз дар мавқеи аввали ҷадвал қарор гиранд. нисбати бозии дастаҳои Ҳулбуг ва Душанбе чӣ гуна гуфтем бояд изҳороти кумитаи интизомии Федератсияи футболи Тоҷикистонро интизор шуд. дастаи Барқчӣ бо сабабҳои маълум бозии даври сеюми худро баргузор накард ва ин рақобат ба санаи номаълум ба таъхир гузошта шуд. ҷадвали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум баъди даври сеюм тағйироти кул дорад, чун чанде аз бозиҳо баргузор нашуданд ва ин шароит фароҳам овард то тағйиротҳои зиёде ба миён биёяд. ҳосилоти Фархор ҳоли ҳозир бо 9 хол мавқеи аввалро ишғол кардааст ва Паншери Румӣ бошад бо 7 хол ба мавқеи дуюм рафт. Барқчӣ ва Куштош ки ин навбат бозиҳояшон баргузор нашуд, мавқеъҳои сеюму чорумро бо 6 холӣ ишғол карданд. ин дастаҳо ҳоло аз Паншер як бозигӣ кам доранд, аз ин сабаб барои чанд муддат
дастаи паншер метавонад дар мавқеҳои болоӣ боқӣ монад. Дастаи Динамо низ дар қатори Барқчӣ ва Коктош 6 хол дорад, аммо як бохте ки дар даври аввал асосило доштанд онҳоро маҷбур месозад то дар мавқеи панҷум бошанд. Дастаҳои Ҳулбу, Гулистон, Душанбе, Ваҳдат ва Саройкамар ҳамчун дастаҳои миёнаҳоли ҷадвал дар мавқеҳои мобайнианд ва дастаҳои таъхонаи ҷадвал бошад ҳоло бо ҳузури дастаҳои Сарҳачӣ ва Моҳир пур шудааст. бозиҳои оянда ё даври чоруми чемпионат ба мо рақобатҳои ҷолиберо пешкаш хоҳад кард. Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ин навбат низ имтиҳони хеле ҷиддиеро пушти сар мекунад, чун дар майдони худ дастаи Динаморо мунтазир аст. Дастаи Душанбеи шаҳри Душанбе ки ҳоло мушкилиҳои зиёде онро домангир аст, бо дастаи хеле ҷиддии дигар Паншери Балхи андари майдон мешавад. Сарҳачии ҳамадонӣ ки дар таъхонаи ҷадвали мусобиқа қарор дорад, дар майдони худ Барқчии Ҳисорро қабул мекунад ва ба пешгӯии ман натиҷаи бозӣ барои Сарҳачӣ хушҳолкунанда нахоҳад буд. Гулистони шаҳри Гулистонро метавонем ба қатори дастаҳои пурқувват шомил созем ва инро метавон аз рӯи натиҷаҳои охири даста гуфт. онҳо ин навбат дар майдони худ Саройкамари 5-ро қабул хоҳанд кард. Моҳир ҳосилотро қабул мекунад ва Ҳулбук барои холситонӣ ба майдони Коктош меравад. ҳафтаи дигар вомехӯрем. хайр.